вазъие ки имрӯз дар Тоҷикистон пайдо шудааст, яъне блогерҳои баромадистодан. қобили блогерҳои дайду як чизе ки масалан як касе масхара кардааст, як шӯхиҳое ки ун созанда нест, сӯзанда аст. дигар блогерон фақат ва фақат панд насиҳата зиёд карданд. фаъолияти блогерҳо танзим карда шавад. блогерҳои бесавод ба фаъолияти блогерӣ машғул шавад ва ҳарфҳоеро гӯяд ки бояд аслан нагӯяд. блогерҳое ки фақат дар фикри пул ва сенсатсия ҳастанд. нафароне ки блогер мешаванд ва каналҳои телевизионӣ мешаванд дар шабакаҳои иҷтимоии дигаре дигар аз ҳамин мартаб гузаштагӣ нест. чаро дар факултаи журналистикаи донишгоҳи миллӣ як шӯъбачаи блогерҳоро таъсис надиҳем? мебинед як расонаи миллӣ блогер мешавад, як расонаи давлатӣ блогер мешавад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва махсусан дар ютуб ин чизо хеле зиёданд. чаро дар мо ҳамин марказҳое ки блогерҳои касбиро омода кунанд бояд бошад. барои тамошобин пайдо кардан ман бояд барномаи беҳтарина бисозам. худи ман ҳамин блогеро ки имрӯз фаъолият мекунам устои ахбори омад. шабакаҳои иҷтимоиро дар қатори расонаҳо бояд эътироф кунанд ва қонун дар бораи вао ба инҳо ҳам дахл кунад. интернет, шабакаҳои иҷтимоӣ баъзе аз вазифаҳои рӯзноманигориро гирифтааст. ҳоло ҳамин гадоизатсияи шабакаҳои иҷтимоӣ дар ҷараён аст. хел ҳамон одаморо чӣ бигем вақте ки ҳамин дар он ҳаё нест, вақте дар онҳо одоб нест. як чизи касбӣ, як чизи илмӣ, як чизи хуба вақте мегузорад бинандаш мебине хеле кам, вале як чизи фаҳш мемоне бинандаш ба миллион мерасад. манфиату мазаррати истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ бояд дарс дода шавад. блогерое буданд ки сатҳашон паён. ҳоло мебине ҳам блогерои вориди хуби ютуб шуда истоданд ки сатҳашон болотар аст. ин таблиғи гадоиро бояд бас кунад. ман чанд нафари журналистҳоро ҳам медонам ки ҳоло ба ин кор сари кор дорам. ютуб каналҳои бисёр машҳур. кибербулинг яъне чӣ аст? таҳқир кардан ё таҳдид кардан, яъне истифодаи зӯроварӣ нисбати шахси дигар бо тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ, тавассути интернет. сатҳи бинандаҳои ютуб мутаассифона ҳамон қисме ки гуфтам хеле поёнтар аст, ин хеле зиёдтар аст. як кас насиҳат кеса таҳққурат кеса